ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай рӯзи ҳамин шанбе муҳорибаи Нурулло Алиев зидди Майк Дэвис баргузор мегардад ва биёед ҳозир оиди бартариҳои ин ду ҷангувар гап мезанем ва онҳоро муқоиса мекунем. оғоз мекунем аз сину сол. Нурулло Алиев 25 сола аст, Майк Дэвис бошад 33 сола. қадди Нурулло тақрибан 1,78 сантиметр, қадди Майк бошад тақрибан 1,83 сантиметр. дарозии дастони Нурулло тақрибан 1,83 сантиметр, дарозии дастони Майк 1,84 сантиметр. ғалабаҳои фаврӣ. Нурулло танҳо ду ғалабаи фаврӣ дорад ва ҳардуяш бо тариқи нокаути техникӣ аст. Майк Дэвис бошад 10 ғалабаи фаврӣ дорад, 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва ду ғалабаи дигар бо тариқи сабмишн, яъне усул. аз ин ҷо гуфта мешавад ки ин муҳориба байни зарбазан Майк Дэвис ва гӯштингир Нурулло Алиев мешавад. Дэвис ҷуҷитсои хуб дорад ва дар замин бо усулҳо таҳдид карда метавонад, лекин Нурулло бо греплерҳои аз ӯ дида сахттар вохӯрдааст ва ҷуҷитсои рақиб барои Нурулло проблемаи калон сохта наметавонад. ана стойкаи рақиб барои Нурулло хатарнок аст. ӯ зарбаҳои вазнин дорад ки бо суръати хеле зуд онҳоро мезанад. аз ҳамин сабаб бо ӯ дар стойка ҷангидан каме хатарнок аст. лекин дӯстон, Нурулло яке аз боақлтарин ҷангувароне ҳаст ки ман дидаам. аз ҳамин хотир ман фикр мекунам ки Нурулло дар ин муҳориба бо қарори дуваро ғалаба ба даст меорад. ӯ рақибро дар клинч, дар назди сетка ва дар замин идора карда зарбазанӣ мекунад ва ҳар як раундро гирифта бо қарори дуваро ғалаба ба даст меорад ва рекорди худро 12-0 мекунад. огоҳ мекунам дӯстон ки ин фикри шахсии ман аст ва ин прогноз барои ставка кардан нест. ставка кардан ҳаром аст. ин чизро фаромӯш накунед. ин навор танҳо барои маълумот аст. тавсияи беҳтарин барои одамони хароб марҳамат Secret Energy аз ширкати шифофармо ки 100% табиӣ. дар ин Secret Energy ҳама намуди донагиҳо, мавӣ, зардолу, анҷир ва асали тавилдара ҷойшудагиай. касоне ки намедонад, донагӣ аз ҳама чизи серкалориядора ва ин чиза шумо истеъмол мекунед барои вазнгирӣ ба шумо ёрдам мекунад, барое ки ҳамаи донагиҳо дар даруни ин ҳаст. барои заказ кардани Secret Energy ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. чемпиони пешинаи UFC Билол Муҳаммад гуфт ки Ислам Махачев бузургтарин ҷангувар шуда метавонад. дар ин варзиш бой додан хеле осон аст. ҳама кора шуданаш мумкин аст. ту метавонӣ ки дар вақти ҷанг лағжида афтӣ ва осеб гирӣ ё ягон зарбаи ногаҳонӣ сар диҳӣ. аз ҳамин хотир корҳое ки Ислам карда истодааст аҷоиб аст ва ин корро дар ду вазнҳои гуногун кардан тамоман ҳайратовар аст. фикр мекунам ки одамон ҳатто тасаввур намекунанд ки чунин ғалабаҳои пайдарҳамро дар UFC ба даст овардан чӣ гуна душвор аст. ин яке аз дастовардҳои ҳайратовар аст ва илова бар ин, ҳар дафъа ту бо беҳтарин ҷангуварони рӯи замин меҷангӣ. ин корҳо Исламро ба қуллаи аз ҳама баландтарин наздик карда истодааст, гуфтааст Билол Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки айни замон Ислам Махачев дар UFC 16 ғалабаи пайдарҳам дорад ки ин корро ба ғайр аз ӯ танҳо як ҷангувар Андерсон Силва карда буд ва агар ки Махачев дар муҳорибаи навбатии худ пирӯз шавад, пас ӯ рекорди нав мегузорад 17 ғалабаи пайдарҳам дар UFC ки ин рекордро гузаштан хеле ва хеле душвор хоҳад шуд. соҳиби камарбанди BMF Чарлз Оливейра гуфт ки агар муҳорибаи Арманд Царукян зидди Илия Топурия баргузор гардад, ки ғолиб мешавад. фикр мекунем ки Царукян ғолиб шуда метавонад. агар дар стойка бо Топурия зарбазанӣ кунӣ, чӣ гуна ки ман дар ҷанг зидди ӯ ин корро кардам, пас ӯ зарбаҳои вазнин дорад ва туро ба нокаути вазнин равон карда метавонад. лекин агар мо муҳорибаҳои охирони Армандро тамошо кунем, пас дида метавонем ки ӯ доимо рақибонро ба замин меафтонад. ӯ доимо кӯшиш мекунад ки текдаун гузаронад. аз ҳамин сабаб фикр мекунем ки ӯ аниқ бо Топурия зарбазанӣ кардан намехоҳад ва кӯшиш мекунад ки ҷанг дар замин гузарад. ана вақте ки муҳориба ба замин мегузарад, пас дар он ҷо ҳама чиз дигар гуна мешавад. ман бо ҳар дуи онҳо ҷангидам ва дар ҷанг зидди Топурия ман иштибоҳ кардам вақте ки бо ӯ зарбазанӣ кардам. агар ман дигар тактикаи ҷангиро интихоб мекардам, муҳориба тамоман дигар гуна мегузашт. Арман бошад доимо гӯштин мегирад ва греплинги худро истифода мебарад ва ин чиз зидди чунин рақиб ба монанди Топурия тактикаи дуруст аст, гуфтааст Оливейра. худи шумо дӯстон бо ин суханҳои Чарлз Оливейра розӣ ҳастед ё не? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид. хонобуду сарбаланд бошед.